салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. дирӯз дар ҷони футбол бозиҳои хеле муҳим баргузор шуданд. Чанд дастаи беҳтарин премер-лигаи Англия ба майдон баромаданд. Имрӯз мо онҳоро баррасӣ мекунем, лаҳзаҳои асосиро таҳлил мекунем ва мебинем ки ин натиҷаҳо чӣ таъсир ба ҷадвал мегузоранд. Ғайр аз ин, нимфинале ҷоми Испания низ баргузор шуд. Реал Сосидад дар хонаи худ бо Реал Мадрид бозӣ кард. Мо ин вохӯриро низ муҳокима мекунем, зеро мадридиё як қадами муҳим ба сӯи финал гузоштанд. Ба ҳар ҳол, агар шумо ҳоло ҳам ба канали телеграми ман обуна нашуда бошед, пас ҳоло беҳтарин фурсат аст. дирӯз ман дар он ҷо нишон додам ки чӣ тавр метавонед ҳама ин бозиҳоро пахши мустақим бо сифати аъло тамошо кунед ва инчунин дар чат мухлисон дар вақти зинда бозиро муҳокима карданд. ҳар кас метавонад фикри худро гӯяд, лаҳзаҳои муҳими бозиро шарҳ диҳад ва бо дигар мухлисон муҳокима намояд. ба қарибӣ лигаи чемпионҳо оғоз мешавад. беҳтарин бозиҳои мавсим дар пешанд. шумо метавонед онҳоро мустақиман тамошо кунед дар канали телеграми ман бидуни мушкилот бо ҷустуҷӯи пахшҳо. Пас обуна шавед, хабарҳоро пайгирӣ кунед ва биёед якҷоя аз футбол баҳра барем. ссилка телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед, мо бошем сар мекунем. манчестер юнайтед ниҳоят силсилаи бадбахтиҳои худро дар премер-лига қатъ кард ва бо ҳисоби 3-2 Ипсвичро шикаст дод. ин на танҳо аввалин пирӯзии даста дар чемпионат пас аз як моҳ буд, балки шояд оғози марҳилаи нав бо роҳбарии Рубен Аморим ҳам бошад. бозӣ барои юнайтед хеле бад оғоз шуд. аллакай дар дақиқаи 4 Ҷейдон Филоҷин Байдес аз хатои Патрик Доргу истифода бурда ҳисобро кушод. дар он лаҳза ба назар мерасид ки юнайтед ҳанӯзам аз нокомиёш барқарор нашудааст, аммо баъди 18 дақиқа бахт ба рӯи мизбонон хандид. нимҳиматгари Ипсвич Сэм Морси тӯбро ба дарвозаи худ равон кард ва ҳисоб баробар шуд. баъд аз ин бозӣ боз ҳам шиддат гирифт. Матиос Делик дар дақиқаи 26 юнайтедро пеш бурд, аммо пас аз чанд дақиқа варзишгарони Ипсвич бо мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ шуданд. Патрик Доргу баъди санҷиши ВАР барои бозии сахткорона корти сурх гирифт ва даста бо 10 нафар монд. ба назар мерасад ки акнун юнайтед бартарии комил хоҳад дошт, аммо мушкилоти манкуниянҳо ҳанӯзам идома доштанд. дар дақиқаи иловашдаи қисми аввал дарвозабон Андре Онана хато кард ва боз Филҷин Байденс аз ин истифода бурда голи дуюмашро зад. ҳамин тавр дастҳо ба танаффус бо ҳисоби 2-2 рафтанд. қисми дуюми бозӣ бо як сюрприз оғоз шуд. қаҳрамони асосии ин бозӣ ҳимоятгар Харри Магуайр гардид. дар дақиқаи 48 ӯ туби сеюми юнайтедро зад ки натиҷаи ниҳоӣ муайян кард. ин на танҳо голи ғалабабахш буд, балки инчунин эҳтимолан рӯяи дастаро боло бурд. юнайтед пас аз як моҳи бенатиҷа ниҳоят пирӯзӣ ба даст овард. акнун манкуниянҳо ду бозии навбатиро низ дар майдони худ баргузор мекунанд. ин як имкони хубест ки ба натиҷаҳои мусбит даст ёбанд ва ҳолати худро беҳтар кунанд, аммо мушкилоти юнайтед ҳанӯзам зиёданд. роҳбарияти клуб қариб ҳамаи вингерҳоро ба иҷора дод. пас аз он Амадо Диалло низ ҷароҳат бардошт. ҳоло танҳо Алехандро Гарначо ва Йозуаки Зиркзе дар ихтиёр монданд ки то ҳол маълум нест ки ӯ вингер аст, ҳамлагар ё нимҳиматгари эҷодкор. баъзеҳо умед доранд ки Мейсон Маунт бармегардад, аммо вазъи саломатии ӯ ҳанӯз номаълум аст. аз ин рӯ ҳадафи асосии даста эҳтимолан мусобиқоти ҷомӣ хоҳад буд, зеро дар премер-лига пешравии назаррас мушкилӣ ба назар мерасад. ин аввалин бозии юнайтед таҳти роҳбарии Рубен Аморим буд ки тамошояш воқеан ҷолиб буд. гарчанде ки даста ҳоло ҳам аз ҳолати беҳтарин дур аст, рӯяи муборизакорӣ ва ғалаба дар шароити бозӣ бо 10 нафар нишон дод ки шояд даста дигар ба поёнтарин нуқтаи худ расидааст ва акнун танҳо пешравӣ мумкин аст. аммо бозии оянда дар премер-лигаи Англия бар зидди Арсенал 9 март ҷавоби аслиро хоҳад дод. оё ин пирӯзӣ танҳо як ҳолати тасодуфӣ буд ё ҳақиқатан оғози барқароршавии клуб? Арсенал дар чемпионати Англия бо мушкилот рӯбарӯ шудааст. дар бозии даври 27 дастаи Микел Артета натавонист Ноттингем Форестро дар меҳмонӣ мағлуб кунад. бозӣ бо ҳисоби 0-0 анҷом ёфт. ин аллакай сеюмин бозии охирини онҳо аст ки хол аз даст медиҳанд. ҳоло Арсенал бо 54 хол дар ҷои дуюм қарор дорад, аммо фарқи онҳо бо пешсафи чемпионат Ливерпул хеле калон аст. дастаи Арне Слот 13 хол пештар дорад. албатта Арсенал як бозӣ камтар кардааст, аммо ҳатто агар онро бурд кунад ҳам қафо мондани онҳо аз Ливерпул ҳанӯзам зиёд мемонад. дар ҳамин ҳол Ноттингем Форест мӯъҷиза нишон медиҳад. даста бо 48 хол дар ҷои сеюм аст ки як натиҷаи аҷиб барои онҳо мебошад.
феврал барои канонироҳо бисёр бад омад. Аз 5 феврал онҳо ба Ньюкасл ва Вестхэм бохтанд, сипас Лестерро мағлуб карданд, вале акнун боз хол аз даст доданд. Дастае ки дар аввали мавсим пурқувват ва устувор менамуд, акнун ба назар мерасад ки қувваи худро гум кардааст. Дар ду бозии навбатӣ барои Арсенал ҳамаи чиз рӯшан хоҳад шуд. 4 март онҳо дар Лигаи Чемпионҳо бо ПСВ бозӣ мекунанд ва баъди 5 рӯз 9 март дар меҳмонӣ бо Манчестер Юнайтед во мехӯранд. Ин бозиҳо нишон медиҳанд ки даста воқеан дар буҳрон қарор дорад ё ин ки не. Сабаби асосии пасравии Арсенал ҷароҳати бозингарони муҳим дар хатти ҳамла мебошад. Бе онҳо даста дар ҳуҷум бозӣ карданаш душвор шудааст. Ин чиз тааҷҷубовар нест. Ҳатто Манчестер Сити дар аввали мавсим вақте ки бозингарони калидиаш ҷароҳат бардоштанд, натавонист устувор бозӣ кунад. ё ҳамон Тоттенхэм баъди ҷароҳатҳо гирифтани якчанд бозингарони муҳим аз миёнаи ҷадвал поён рафт. вақте ки як даста аз бозингари асосии худ маҳрум мешавад, пас коҳиш ёфтани натиҷаҳо табиист. ҳоло дар Арсенал чунин ҳолат пеш омадааст. дар хатти ҳамла бозингароне мебароянд ки сатҳи баланди бозиро таъмин карда наметавонанд. аз ин рӯ интизор шуданд ки онҳо мисли аввал ҳамон натиҷаҳоро нишон медиҳанд ғайривоқеист. Ноттингем Форест сюрпризи асосии мавсим. дар оғози чемпионат касе бовар намекард ки бозии Ноттингем Форест бар зидди Арсенал метавонад асосии давр шавад. аммо Форест дар ҳақиқат ҳамаи мухлисонро ҳайрон мекунад. онҳо на танҳо дар ҷадвал ҷои баландро ишғол карданд, балки бо дастаҳои пурқувват баробар бозӣ мекунанд. дар ин мавсим онҳо нишон доданд ки танҳо барои боқӣ мондан дар АПЛ намеҷанганд, балки мехоҳанд дар сатҳи баланд рақобат кунанд. барои Арсенал бошад ин бозӣ як сигнал шуд. агар даста хоҳад ки барои унвони чемпионӣ ва муваффақият дар Лигаи Чемпионҳо мубориза барад, бояд ҳарчи зудтар бар роҳи ғалаба баргардад. бозиҳои пеши онҳо хеле душвор хоҳад буд ва дигар имкони аз даст додани холҳо нест. риш надорӣ, мӯи сарат мерезад, харобӣ ё ин ки баръакс аз фарбеӣ азият мекашӣ, дарди узвҳои бадан туро азоб медиҳад ё ин ки аз ҳамхӯбагӣ қаноатманд нестӣ. дигар хавотир мабош ва парво макун. мо роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро медонем. аз Ямаркет дороҳои гиёҳӣ ва табииро барои рафъи тамоми мушкилиҳо ва бемориҳои ту пешниҳод мекунад. ҳама ин дороҳоро ту метавонӣ бо нархи дастрас ва бо таҳфиф аз Ямаркет харидорӣ кунӣ. саломатӣ неъмати бебаҳост. аз ин хотир бисёр фикр макун ва худи ҳозир ба рақамҳои ки дар рӯи экран мебинӣ занг бизан ва дороҳои лозимаро фармоиш диҳ. аз Ямаркет, кафолати тансиятии ту. Манчестер Сити пас аз ду бохти пайдарпай ниҳоят ғалаба ба даст овард ва дар даври 27-уми апрел Тоттенхемро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. ягона голро дар дақиқаи 12 Эрлинг Холанд зад, вале дар дақиқаи иловашудаи қисми дуюм як голи дигари ӯ бекор карда шуд. ин ғалаба барои Сити аз ҷиҳати мубориза барои ҷойҳои болои ҷадвал хеле муҳим буд. ҳоло дастаи Пеп Гвардиола дар ҷои 4 қарор дорад ва 8 март бо Ноттингем Форест бозӣ мекунад ки аз онҳо ҳамагӣ як хол бештар дорад. голи Холанд ба ӯ имкон дод ки як рекорди нодири Премер Лигаро такрор кунад. ӯ танҳо дуюмин футболбоз дар таърихи АПЛ шуд ки дар 3 мавсими аввали худ пайҳам аз 20 гол зиёд задааст. пеш аз ӯ танҳо Руд ва Нистеррой солҳои 2001-2004 чунин корро карда буд. ҳарчанд ин мавсим барои Холанд беҳтарин нест ва ӯ чанд бозиро аз даст додааст, ӯ аллакай 20 гол задааст ва барои бори сеюм пайҳам гирифтани бутсии тиллои АПЛ мубориза мебарад. дар мавсими гузашта ӯ рекорди лига 36 гол гузошт, як сол пеш 27 тӯб зад. ҳоло Холанд дар ҷои дуюм қарор дорад ва аз Муҳаммад Салоҳ 5 гол ақиб аст. чизи ҷолиб он аст ки Салоҳ дар маркази ҳамла нест, балки бештар ҳамчун вингер бозӣ мекунад. ин мавсим барои дастаи Гвардиола хеле душвор гузашт. онҳо якчанд маротиба хол аз даст доданд, вале бо вуҷуди ин ҳанӯзам дар чоргонаи беҳтарин ҷой доранд. дар 6 бозии охирини Премер Лига Сити 4 ғалаба ба даст овард. дар пеш бозиҳои муҳиме ҳастанд ки метавонанд ба ҷойгиршавии даста дар ҷадвал таъсир расонанд. баъзеҳо фикр мекунанд ки акнун вақти хубест ки даста барои мавсими нав омодагӣ бигирад ва вариантҳои гуногуни ҳайатро санҷад. масалан Ҳусанов дар бозии бо Тоттенхем хеле хуб зоҳир шуд, дар мудофиа устувор буд ва чанд маротиба хатогиҳои Нунешро ислоҳ кард. албатта ҳоло дар паси ӯ камбудиҳо ҳастанд, вале агар ӯ минбаъд низ имконият гирад, Гвардиола метавонад ин нуқсонҳоро ислоҳ кунад. яке аз рақобатҳои ҷолиби мавсим ин мубориза барои унвони беҳтарин голзани АПЛ мебошад. Холанд бо вуҷуди он ки чанд бозиро аз даст дод ва дар ҳолати беҳтаринаш нест, ҳамагӣ 5 гол аз Салоҳ ақиб мондааст. агар ӯ дар давоми бозиҳои боқимонда барқарор шад ва бештар гол занад, метавонад аз Салоҳ пеш гузарад ва бозам бутсии тиллоиро гирад. агар бо омори умумии онҳо назар кунем, ҳоло Холанд
28 гол дорад, Салоҳ 30, вале Салоҳ 9 голро аз пеналти задааст, дар ҳоле ки Холланд танҳо 3. Левандовски бо 33 гол дар ҷои аввал аст, вале 7 пеналти ба ӯ кӯмак кардааст. Харри Кейн 29 гол дорад, аммо 13 тои онҳо аз зарбаи 11 метрӣ ҳастанд. ҳатто Рафина ки 24 гол задааст, танҳо як маротиба аз пеналти гол задааст. ҳанӯз чизҳои зиёде метавонанд тағйир ёбанд. агар Холланд дар бозиҳои охирини мавсим фаъол шавад, ӯ на танҳо метавонад Салоҳро дар АПЛ пасисар кунад, балки Левандовскиро ҳам дар рақобати умумӣ барои беҳтарин голзани мавсим таъқиб кунад. ин бо дар назардошти он ки мавсим барои ӯ чандон хуб набуд, натиҷаи беҳтарин хоҳад буд. Ливерпул силсилаи бо муваффақияти худро идома дода Ньюкаслро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Доминик Собослай аллакай дар дақиқаи 11 ҳисобро кушод ва дар қисми дуюм Алекс Макалистер бо кӯмаки паси голии Муҳаммад Салоҳ бартариро дучанд кард. ин ғалаба имкон дод ки Ливерпул дар ҷои аввал боқӣ монад. охирин бохти онҳо дар чемпионат ҳанӯз моҳи сентябр рух дода буд, вақте ки Ноттингем Форест онҳоро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. аз ҳамон вақт ин ҷониб дастаи Арне Слот 17 ғалаба ва 7 бозии мусовӣ ба даст овардааст. ҳоло бозии муҳим дар пеш аст. 5 март Ливерпул бо ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунад ва баъд дар АПЛ бо Саутгемптон рӯбарӯ мешавад. Муҳаммад Салоҳ бори дигар нишон дод ки чаро ӯ яке аз беҳтарин бозингарони Премер-лига мебошад. дар бозӣ бо Ньюкасл ӯ ба Алекс Макалистер паси голосовар дод ва шумораи партофтои голии худро дар мавсим ба 17 расон. ин рекорди нав барои клуб аст ки худаш дар даври гузашта онро шикаста буд. чизи ҷолиб он аст ки Салоҳ дар 5 аз 6 бозии охирин ба ҳамдастояш паси голосовар додааст. дар бозиҳои пештара ӯ бар зидди Эвертон, Астон Вилла, Манчестер Сити ва Тоттенхем дар Кубоки Лига низ чунин натиҷа нишон дода буд. ҳоло дар ҳисобаш 52 хол дар мавсим вуҷуд аст, 33 гол ва 22 партофти головар дар 39 бозӣ. ҳатто Холланд ки бо омори худ шӯҳрат дорад, аз рӯи самаронокӣ аз ӯ ақиб мондааст. Арне Слот ки аз чемпионати Нидерландия ба Ливерпул омад, комилан дастаашро назорат мекунад ва онро сӯи унвони қаҳрамонӣ мебарад. бо вуҷуди он ки даста дар бозори трансферӣ хариди бузург надошт, он дар тамоми мусобиқот хеле хуб бозӣ мекунад. дар АПЛ пешсаф аст, ба марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бемушкилӣ ворид шуд ва инчунин ба финали Кубоки Лига расид. агар Ливерпул ҳамин гуна идома диҳад, метавонад яке аз беҳтарин мавсимҳои худро гузаронад. акнун вазифаи асосии даста ин аст ки то охири чемпионат сатҳи баланди бозии худро нигоҳ дорад ва ба рақибон имкони наздик шуданро надиҳад. Реал Мадрид дар бозии нимфиналии ҷоми Испания ғалабаи муҳим ба даст овард. дар бозии аввали даври нимфинал ки дар Сан Себастьян баргузор шуд, дастаи Карло Анчелотти Реал Сосидаро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. ягона голи бозиро Эндрик дар дақиқаи 19 баъди паси дарози Ҷуд Беллингем зад. ин пирӯзӣ барои Реал муҳим аст, зеро дар 4 бозии қаблии худ дар ин варзишгоҳ мадридиё танҳо 1 гол зада ҳамаи бозиҳоро бохта буданд. ғайр аз ин, Реал бори аввал пас аз 61 сол тавонист дар меҳмонӣ Сосидадро дар ҷоми Испания мағлуб кунад. охирин чунин пирӯзӣ соли 1964 бо ҳамин ҳисоби 1-0 буд. Эндрик бори дигар нишон дод ки ояндаи ҳамлаи Реалро метавон ба ӯ бовар кард. ин голи чорумаш дар 3 бозии ҷоми Испания буд ва дар маҷмӯъ ӯ аллакай 6 гол дар ҳамаи мусобиқаҳо ба ҳисоб гирифтааст. Ҷуд Беллингем низ бозии хуб нишон дод. ӯ паси голии хеле зебо дод, тӯбро аз нимҳаллаи худ ба Эндрик фиристод ки пас аз он бозингари бразилӣ ба самти дарвоза шитофт ва ҳисобро кушод. дар мавсими ҷорӣ Беллингем 11 гол зада 11 партофти головар анҷом додааст ва акнун 22 хол 11 11 дар 36 бозӣ ба даст овардааст. барои Реал ин ғалабаи сеюми пайдарпай буд. охирин бохти онҳо 1 феврал бар зидди Эспаньол 0-1 рух дода буд. баъд аз он даста дар 7 бозӣ 5 ғалаба ва 2 мусовӣ ба даст овард. акнун мадридиё ба бозиҳои муҳими оянда омодагӣ мебинанд. 1 март бозӣ дар меҳмонӣ бо Бетис дар Ла Лига, 4 март бозии ҳалкунанда бо Атлетико дар Лигаи Чемпионҳо. як хабаре ки мухлисонро нигарон кард, ҷароҳати Дани Себалос. ӯ дар дақиқаи 89 пас аз бархӯрдан бо Такефусо Кубо аз бозӣ хориҷ шуд. тибқи гузориши Эл Чирингуито ТВ, нимҳиматгар метавонад 1 моҳ бозӣ накунад. манбаъҳои Релова мегӯянд ки ӯ мушакҳои поиро осеб расондааст. ин қарорҳои Анчелоттиро бозам баҳсбарангез мекунад. баъзе мухлисон ҳайронанд ки чаро ӯ Себалосро то дақиқаи 90 дар майдон нигоҳ дошт, дар ҳоле ки бозӣ аллакай маълум шуда буд. дар гузашта чунин ҳолат бо Карвахал низ рӯй дода буд ки дар бозиҳои нозарурӣ бозӣ кард ва дар натиҷа ҷароҳат
ҷароҳати тӯлонӣ гирифт. Бо вуҷуди ҳамаи чиз, ин бозӣ барои Реал хеле бо муваффақият анҷом ёфт. Онҳо бо режими эконом ва бо истифода аз имкониятҳои кам ғалаба ба даст оварданд. Ин ба даста имкон медиҳад, ки нерӯи худро барои бозиҳои ояндаи муҳим нигоҳ дорад. Сосидад кӯшиш кард, ки муқоимат нишон диҳад, аммо хеле бад бозӣ кард. Ҳатто бозингарони асосияшон мисли Ойарсабал натавонистанд кори ҷиддӣ анҷом диҳад. Акнун дар даври дуюм Сосидад бояд бозии комилан дигар нишон диҳад, вагарна Реал бидуни мушкилот ба финали ҷоми Испания мебарояд. Ба ҳамин тамом бовар дорам, ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.